шумо гумон мекунед ки дар ин дунё ҷовидона ҳастед. Не, намефаҳмам аз кадом хотир то ин дараҷа бахилӣ. ман ҳар як қадами шуморо назорат мекунам, то ҷои лозимӣ ҳамроҳатон қадам мемонам. мард аз кор монда намешавад, мард аз номардии худ монда мешавад, дилгир мешавад. шояд як рӯз ин кори кардаи шумо дили шуморо гирад. ин худованде ки болову паст офаридааст, забардасти ҳар даст офаридааст. ба ҳар ҳолат, ба ҳар сурат, ба ҳар қимате бошад, ман исбот мекунам ки шумо нокасед. ман исбот мекунам ки шумо виҷдон надоред. ман исбот мекунам ки шумо инсон нестед. хола, хола. сагеро хуни дил додам ки бо ман ошно гардад. надонистам ки саг хун мехӯрад, хунхор мегардад. бузургони мо беҳуда нагуфтанд: дасти ҳар нокас нагир дар немароҳи зиндагӣ. як қадам пеш аз ту монад, пеши поят медиҳад.